Ассалому алейкум дӯстони азиз, подписчикои канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 25 феврал соли 2025 наворо кардам баҳри шумо. Сараввал ба омади моҳи шарифи Рамазон шуморо табрик мегӯям бардоро. Хулас имрӯза навор хонаҳо ҳаст аз Душанбе, аз Хуҷанд, аз Ваҳдат, аз ҳар нуқтаи ҷумҳурии Тоҷикистон. Агар шумо дошта бошед, дар WhatsApp метавонед бинависонед, дар номери оянда мисли ҳамин инсонҳо мегирам, рекламаш мекунам. Ба ҳазур бошед, навора тамошо кунед. Бардоро як эълон айда. Ҳамин ака мегӯяд ки ман дар хона дар корай, ба ман хона лазим, як комната бошад басай. Мақсад аз Душанбе то 220,000 сомона зур мерасим мега, тарафҳои Сахват, Цирк, Текстил, Гулистон, Молодёжный, диагностикаи 7 километр, Зарафшон, ҳамаи тарафа боша, инами номерушай занг бизанед. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. Мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Тоҷикистон мебаранд, мерасонанд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кулоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Тоҷикистон бурда мерасонанд. Аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. Мақсад борошон ҳар ҳафта ба Тоҷикистон мераса. Марама занг зад достоон роҳӣ кунед бортона. Дӯстон, мегзарем ба эълони якум. Эълони якумон беҳад эълони хубай. Эълони чоткай бардор. Бисёриҳо дар эълон дар корай. Замин ва хонаи Временка дар Душанбе. Нигоҳ кунед. Ду комнатаи Временка дора. 6 сотиқ плюс ида замин. 4 тараф маҳкам кардагай. Замин айни ҳол холӣ. Ду та Временка дора. 120,000 сомонӣ нархи мера мега. Рақамона 100 47 83 WhatsApp дора. Метавонед акада 100% занг бизанед. боз аз наздик рафта муомила кунед. Аз назди бозорчаи Жилмастӣ мега то хонара мақсад 6.5 километр роҳ аст. 6 сотиқ замин. Гирдиш чихе кихтон дидестен ба чашми сар дӯстон. Гирдиш маҳкам кардагиай. Ана ду комната Временка дорад. 8x3. Марҳамат Временкош коробкай. ҳуҷҷатош мақсад техпаспорт дора. Барои оформит кардан тайёрай. Нархи хонара 120,000 сомонӣ мегад. боз муомилаш аз номи канали мо. Марҳамат заминхаро аз ҳамин тарафа агар дар кор боша, бо мегумтон. Аз назди бозорчаи Жилмастӣ то хонара 6.5 километр роҳай. То хонара 6.5 километр роҳай. Кӯчаи Қаратегинский д. Деҳаи Лайло мега. Марҳамат кунед дӯстон, дер намонед. Фикр мекунем ки дар нархи худаш арзанда. Конкретни харидоро марҳамат рақамаша занг бизанед. Дуюм эълон мегзарем дӯстон. Эълони димон беҳад эълони хубай. Конкретни эълона бардоро масъалаи алишиам дора. Ана ки гӯш кунед. Хонаи фурӯшӣ дар Хуҷанд. Дар 32 микрорайон, ду комната, 67 метри квадратияй. Дар доми 10 этажай, хона хачам дар 10 этажай дӯстон. Дар 10 этаж. Рақамона 120 19 49 19 WhatsApp дора. Метавонед акада 100% занг бизанед ҳозир. Ремонташ замонавӣ. Дар Душанбе мақсад центр хона дошта бошен, алиш ҳам карда мешавад. Варианти алиш ҳам мақсад мебинем. Марҳамат занг бизанед. Хубиш дар чия? Беморхона ҳаст, аптека ҳаст. Аптекао рехтагай, садик ҳамаш ҳаста. ҷош беҳад ҷои хубай. гуфтем ки масъалаи алишӣ ба хона дар шаҳри Душанбе бошад, мешавад. нархи хонара 570,000 сомонӣ мегад. боз муомилаш аз номи канали мо. Ака харидор боша, пули нақд и вариантам ҳаста ки ҷошта савдош мекунем мега. 67 метри квадратияй. сеюм эълон мегзарем. эълони сеюмон чияй? Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Пахтакор, кӯчаи Обчакорон дӯстон. ана айнаи берни хонаи. хулас 3 дар хона дорад. Обши 8 сотиқ замин дорад. рақамо
با پیلوس 992 008 031 919 айда боша телефони дастия метавонед када ҳозир занг бизанен +7 924 174 45 45 анайда бошад ватсап азайсон марҳамат кен. пеши хонада спортзал аст, масҷид аст, магазин, мактаби рақами 115, аптека, маршруткаи 45 ва 56 мегзара. роҳ ҳамаш асфалтай, обу свет ҳама вақта, яъне ки 24 соат. хонаҳо балои блок сохтагиай. як хонаш 5 ба 3.5. хулас ҳами хел конкретни хариду марҳамат як рафта аз наздик бибинен. Инаҷа боша гараҷай. ҳозир иҷада бардор мо мақсад худаш гап мезана. боқӣ монда маълумоту шай худаш бипурсем. боз занг зада. нархи хонара $125,000 мегад. боз муомилаш аз номи канали мо. марҳамат кен, дер намои бачаҳо. Инаи тирезовой гараҷайна. ҳамаш қоидави кадаги. Ина хай замин 8 сотих. заминай ҳамаш инаиси бо заминай барои катеж кадан агар шароито боша инаиҷа бо катеж мени заборо задаги маҳкам кадаги. ин замин барои катеж кадан буд. хай бо мода насиб набудай. хай накадем шакл нохишишидак. ина барои ҳами хуноро мефурӯшем. ина хуно қарор дора. ина дар ҳамиҷа ина ҳами дарози хонаҳо намеверанд 15 метрай дарозиш. ини хонаҳо ҳамиҷа сар мешава. ина ҳамиҷа хона сар мешава. ҳамча ҳозир ман фақат бериноша сёмка мекунам. ина дари главни веранда медрой исмиёй. ина дарахтҳо ҳамаш хурмоҳо мебандан. веран ҳамаш пластикаи алюминиевия. алюминиеви пластика кадагия ҳамаш сета тирезаи ҳуй мешидаги дора барои тобистон. хайнаиҷа башняй башня пури об мекунӣ барои инамхел. ина ҳамаш мисол қоидави ягон камбудӣ надора. инаиҷа водопровода. ина водопровод овуш ина паста яъне ов дорай ови ҳама вақт ову светш ҳастай. хеле ина бериношай. ина бериношай. инаиҷа бо верандш айса дар дора барои дур омадан. ай уса дари главниай и дарш бо барои иса дур омадан. якум ина дари верантай. дуюм инаи дари хонаи калонаи хонаи зиндагӣ кадан 6 ба 3.5 калидор дора вале нишон метавон. иҷа дари кухняй. ина иҷа берунда бо катай таги кат падвалай барои ҳамаи анҷом гирифтан. болои кат барои тобистон бо шитан. ина истироҳат каданай. ина хеле ина иҷа медурӯем ҳозир ай баня сар кунем. ина иҷа бо дарай медурӯй ай хунаҳо меёй. иҷа баня ҳай. ина иҷарам хуна ай хай камера хранениш биге мешава. хай як хунарам кунӣ мешава. ина иҷа мисол ҷои газову газ мундан ҳамаш қоидаи на ай хуна мебурӯй. и дарда медурӯй. ина иҷа инаи дари баня ҳай. ина иҷа дари баня ҳай. медурӯй. ина баняшда баняш ина 3 ба 2 ай. 3 ба 2 ай. ови ҷӯши хунук. ови
هم دوشای هم آوی خلقای هم لا خویدایی اینا دو تپریزه دورا جلوش پلاستیکای اینا پریزه هاش اینا ایسا هم خویدایی تنوش کافیل مویشنی کافیل اینا موشنای خوبشوی هم خویدایی البانیا اوی دوش خلق ترس تیالی های انا که حاضر میدرویم در درونی خونه و با سر مینه 4 миллион мегзарем. Дӯстон, аз сабабе ки навори амакиён беҳади бад дароз бад, мақсад вақти шуморо нагирем гуфтем, навора мехашам одем. Мақсад конкретни харидор боша. Як рафта аз он хонае ки ози дар шаҳри Душанбе буд пешкаши мо гардондам, аз наздик боз бибина. Агар арзанда бошад, фикрҳои худтона дар комментария бинависед. Квартира фурӯшид дар шаҳри Ҳисор. Нам пеши автовокзал дай бардоро. Дур намерем. 2 комната дар 12 ошёна 43 метри квадратӣ. Бинед? Хулас 260,000 сомонӣ. Дангали гап, нархи хона мехай. Рақаму 977 50 11 50 телефони WhatsApp ба ҳам дасти яка метавонед занг занед. Пеши автовокзал дай бардоро. Таъмираш нав, обу свет доимӣ дорад. Бино яъне ки деталиф дорад. муҷаҳҳаз шидаги уже. Мақсад кор мекунад. 5 миллион мегзарем дӯстон. Элони панҷумон чие? Квартира фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ қарор дорад. Кӯчаи Генерал. Хулас иам 2 комнатае. 3 этажае. Хонара ҳолаташ сасанаш бад нест. Чихтон ба чашми сар дидесен. Рақаму 903 60 44 44 WhatsApp аста. Метавонед када занг бизанед. Квартира дар кӯчаи Генерал. Бинои 57. Хади хона дар 3 ошёна айни ҳол қарор дорад. Хона фикр мекунем ки дар нархи худаш сасанхашта арзанда. Нархи хона 280,000 нархи хона. Марҳамат занг бизанед. Дӯстон, дошта бошен хона ёки мошин, чизе ки ҳаст, дар аввали навор номера мондаги метавонед ки занг бизанед барои реклама кардан. 6 миллион мегзарем. Элони шашмон дар коммент нависонед ки бародар аз ваҳдат мақсад хона шавад. Баъри шумо на квартира аз ваҳдат. Чораҳаи Файзобод дай. 2 комната дора дар 3 ошёна 40 метри квадратӣ. ҳолатиш хуб, дар ҳолати хуб қарор дорад, яъне ки барои зиндаги кардан 100% муайё шудага. Медрои бародар зиндагӣ мекунед. Дига мақсад ягон кор надора хона. 2 комната 40 метри квадратӣ. Ҳаммом қатъи, ҳоҷатхонаш ягай, ошхонаш ҷудоина. Хулас дига 260,000 нархи хона. Бинен. Рақаму 901 11 67 67 WhatsApp аста. Метавонед када ҳатман занг бизанед. рафта як аз наздик бибинед. Агар маъқултон бошад, харидорӣ кунед бардоро. Мегзарем 7 миллионда. Элони 7 миллион хубай. Нёкунед. Шумо ноҳияи Лоҳур киҷо дай бардор, мақсад Тайландш киҷо дай, озма ҳама 6 мода мегумтон. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Лоҳур 5 ҳуҷра дорад, 6 сотиқ замин дорад. Ҳуҷраҳош бад нест бардоро. Нағз конкретни 200,000 нархи хона. ба хотири ҳамин нархи хона бардоро 5 ҳуҷрага 6 сотиқ як лайкчаи безум шавад. Дами канал нав омагиё ҳатман подписатсия кунед. Инам хе хонаҳои арзон пешкаштон мекунам. Мақсад рақаму 900 60 0184 WhatsApp дорад. Деҳаи Тайланд назди мактаб. Бардоро Лоҳур як ҷамоати ноҳияи Рӯдакия да. Мақсад аз Душанбе камтарак дуртар ҷой гирай. Лоҳур гуфта ҳамҷара мега. Наздикишда мактаб астане ки таъмираш соз. Марҳамат кунед занг бизанед. 8 миллион мегзарем. Ака гуфтем аз ёбон ягон хонаи арзонтарак мақсад пешкаш мекунед то 160 170 то 150 ёки аз 200 мақсад поёнтар боша гуфтен. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ёбон. 2 ҳуҷра 8 сотиқ замин дорад. Хулас 160,000. Дангали гап 160,000. Рақаму 939 19 79 85 WhatsApp дорад. Метавонед када занг бизанед. хона дар Бешкапа. лави роҳи калонда ҷойгирай. дури бад намерем. ҳуҷҷатҳо омодаай. заминиш 8 сотиқ. марҳамат, касе конкретни харидорай. оби нӯшокӣ дорад. бинен лави раҳ дай хона худаш. ҳақ ҳамсои зиндаги кисан. 9 миллион мегзарем. боз як хонаи дигар дар ноҳияи Ҳамадонӣ.
бардоро бисёре мумкин ҳамадониро надонен. Ҳамадонӣ яъне ки дар Масковс ки мега ҳам тараф дай 2 хонага яъне ки 2 ҳуҷрага обши 7 сотиқ замин дорад. Нархшам хуб бад нест. 150,000 сомонӣ нархи хонаро представить ки бардор. Рақамон 988 60 70 71 WhatsApp дорам, метавонед ки занг бизанед. Марҳамат харидоро боқӣ монда маълумотро тариқи телефон дар WhatsApp яка бинависони худаш бо қадитон гап мезан насиб бошад. 10 миллион мегзарем ака. Элон 10 чие? Боз хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Кушониён. Бохтар. Яъне 3 комната 4 сотиқ замин. Ина марҳамат бардоро хона нархи шутка нестай. Нархи нави худашта фикр мекунем ки арзандай. Дар бораи ҳамин хона бардоро ҳатман фикри ақидатона дар комментария бинависонед. 210,000 сомонӣ нархи хона бардор. Рақамона 119 82 8000 WhatsApp астай. Дер намонед, занг бизанед када. Хулас 4 сотиқ ҳам не, 4.5 сотиқ заминайда айта мегирем. Бания ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай. Дӯстон расидем ба анҷоми барнома. Як донаи лайкчаи бесмеҳ фаромӯш намекунед. Дар ҳамин канал ҳатман подписатсия кунед. Аз шумо ҳеҷ чӣ намеравад дӯстон. барои реклама када метавонед ки муроҷиат кунед. Мисли ҳамин соно дар номари оянда рекламаш мекунем. Хона мошин заминтона фарқ надорад. боқӣ дар паноҳи худо бошед. То наврҳои оянда худоён ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.